аз Россия ба Тоҷикистон равем, документ надорем, омада метонем ё депортатсия мекунам. Мегӯянд ҳатто аз аэропорт РВП ва видеорорам гардондестиянд. Ростай? Ва дар ба задани дид маълумоти бар дурӯғ додем, гуфта яъне ложные сведения видварения карданд. Варақаҳошам мемонанд. Дар як видеотон гуфтен аз 2 штраф зиёд дошта бошем метавонанд депортатсия кунанд. Мехостам пурсам, чӣ гуна штрафҳоро дар назар доштем? Ба загранпаспорти тоҷикӣ ба Тоҷикистон равем ба российский биёем мешавад? қарзи золотая корона. Дар ҳолати муддати зиёд наспоридан, аз Тоҷикистон ба Россия омадан ва ба патент споридан зарар мерасонад? Мегӯянд патент надодестиянд тоҷикода. Ростай? Печатҳои фалшивӣ дорем. Аз Россия ба Тоҷикистон рафтанда проблема намешавад? Оилам ва духтарчам шаҳрвандии дутарафа доранд. Оилам загранпаспорт дорад, духтарчам не. Метавонанд аз Россия баромада? Салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорен. Иншааллоҳ ки хубен ҳамагон. Дар ин видео саволҳои шумо ки дар видеоҳои пеш менавистен, то ҷое ки медонем, то ҷое ки пурсидем ва то ҷое ки аниқ кардем, шумода маълумот мерасонем. Видео дароз мешавад. ҳатман то охирша тамошо кунед, бигем ба саволҳои худтон ҷавоб меёбем. Ва агар ягон ҷоша фаҳмонда натунем ё ки ягон савол дошта бошем ки дар видео нагем, дар комментария нависед, ҳаракат мекунем ки ҷавобша бар шумо расонем ва агар надонем кофта ёфта аниқ карда дар видеоҳои оянда шумода мерасонем. Нафарҳое ки тамошо дорем, лайк ва подписатсияро биҷиқем барои пешравии канали мо. Беҳад дастгирӣ хуб мешавад, ҳам миннатдор мешем. Шумода бигем ягон қиндӣ надора, вале мо беҳад миннатдор мешем. Рекламаҳоро мегем ва мавзӯъро сар мекунем. Нафарҳоеда ки билети ҳавопаймо дар кор мешавад, метавонед номерҳое ки мондагиам, ай кадом шаҳр ба кадом шаҳре билет дар кор мешавад, ба дили пир харидорӣ кунед. Ва нафарҳое ки дар Россия қарор дорем, мехоҳем студентческий билет кунем, ҳамин номерҳода муроҷиат карда метавонед. Одамҳои дилпирӣ ҳастанд, бигем донишгоҳ қатъи договор доранд ва дарсҳо ба тариқи онлайнӣ мегузарад, метавонед ба дили пир бигирем. Сар мекунем. Аввалан сухани як бародаре ки гуфт ба шумо расонем. Бародар Абдуллоҳ, ҳамин хабари манро ба тамошобинҳоятон расонем. Ман 4 май аз Душанбе ба Вунукова билет доштам. Фаромадем дар аэропорт. Ҳамаамонро якта якта аз тафтиш гузарондам. Нафарҳои ба Россия даромадагиам буданд ва нафарҳои депортатсия кардагиам, ки шахсан ман охирон бори дар Россия будам ҳуҷҷат накарда будам. Пурсиданд ки баъд аз граница гузаштан ҳуҷҷат кардем? Ман бале гуфтам ва дар ба задани дид маълумоти бар дурӯғ додем, гуфта яъне ложные сведения видварения карданд. Варақаҳошам мемонанд. Ва ин сабаб чандин бародарҳорам гардондагиам бигем. Ранги пеш нестай айни замон. Нафарҳои меомадагиро аз сабабҳои хурд гардондагӣ ва депортатсия кардагиам зиёданд. Пеши ҳамин видеоро сар кардам, бигем як бародар навистай ки шумо барои мардум биёянд, гуфта ҳама оромай мегӯянд ки билетҳотон ба савдо равад. Не, кадом нафаре ки бигем ҳама вақт канали моро тамошо мекунанд, ай ҳар ду тараф сиёмка мекунем. Нафарҳои гардондагиро мегем, нафарҳои гузаштагиро. Мақсад нафарҳое ки омаданин, ай ҳар ду тараф фикр карда дилтон пур бошад, ва нафарҳое ки бигем ки омаданин хубтараш Вунукова билет нагирен. Кадоме ки Вунукова билет дорад, хубтаре ки айни замон дертар монен агар билет дошта бошен. Ва агар ки дилтон пур бошад, Дамадед ва Жуковский биёен, ай Вунуковада оромтарай. Ва нафарҳое ки якум бор меоянд, чӣ маслиҳат метам? Россия бигем ранги пеш нестай, қиинтар шидагиай. Ҷои корӣ аниқ бошад, ҷои хобӣ аниқ бошад. Регистратсияам айни замон ҳар кас ба кала намегирад. Ва омаден патент кунен. Патента ки карден, ҳаракат кунен, як сол кор кунен ки аннулировад нашавад. Ва патентам ки гирифтем, бигем қонунҳои навқатӣ ҳаракат кунен, муддати 2 моҳда уведомления кунен, ки уведомления накунен, аннулировад кардан мумкинай. Мақсад ҳамин хел шароитҳо бошад, метавонем биёем. Вале агар набошад, айни замон сабр кунед, оромтар шавад, ҳатман шуморо хабардор мекунем. Аз Россия ба Тоҷикистон равем, документ надорем, омада метавонем ё депортатсия мекунам? Саволи шумо бигем ин хел мефаҳмонем.
ҳастанд нафарҳое ки документ надоранд, мераванд мебиёянд, бо документ мекунанд, ягон камбудӣ намешавад. ҳастанд нафарҳои документ надоранд, мераванд мебиёянд, мегардонанд. ҳастанд нафарҳое ки документ доранд, меоянд, чӣ хеле ки дар унука дидем, ягон камбудӣ надоштанд, гардонданд. саволи шумо ҷавоби аниқ надорад, ай ҳама хубтараш бигем ай тақдиртон мебинед. вале чӣ гуфта метонем? Дар ҳолати документ надоштан, ай ҳама хубтараш ба ватан ки рафтен, ҳаракат кине 90 рӯз кишид, ҳуҷҷатҳотона тафтиш кине ки запрет мондагӣ нестанд, баъдан билет бигирем, биёед. дар як видеотон гуфтен, аз 2 штраф зиёд дошта бошен, метавонанд депортатсия кунанд. мехостам пурсам, чӣ гуна штрафҳоро дар назар доштем? ҳамаи гуна штрафҳоро. штрафи мошин бигем ки дар номтон бошад, ё ки автобус, ё ки метро, ё ки дар пешаи худам мегузарем, фарқият надорад 500 рубла ё ки 5000 рубла. ҳаракат кине штраф накунанд. қонун қатъиян мехелад ки 2 штраф зиёд шид, метавонанд депортатсия кунанд. вале бо як чиз дигара бар назар мегирем ки ҳастанд нафарҳое ки ҳатто 10 штраф доранд, мераванд, мебиёянд, ҳуҷҷат мекунанд, дар шаҳрвандии Россия меспоранд, ягон камбудӣ намешавад. вале ба ҳар ҳол набудани штраф дар номтон хубтарай, ки дар ояндам зарарша намерасонад. мақсад ҳолате бошад ки муомила карда баромада шавад, ҳаракат кине штраф накунанд. ман 2 сол шид бе документ дар Россия қарор дорам. граница пересекат кунам, документ карда метавонам? саволи шуморо ай 4 тарафаш мефаҳмонем ва баъдан бигем тавсияи худмона метем. ҳастанд нафарҳое ки документ надоранд, мераванд граница, меоянд, ҳуҷҷат мекунанд, мегарданд. ҳастанд нафарҳое ки документ надоранд, мераванд, даромадан намемонанд. ҳастанд нафарҳое ки мераванд, меоянд, вале патента меспоранд, патентҳошона наметиҳанд. шумо қонуни 90 рӯзаро вайрон кардем гуфта. тавсияи мо чие ки хубтараш ба ватан бирен, 90 рӯз шид, ҳуҷҷатҳотона тафтиш кине, запрет набоша, баъдан ба дилипур биёен, ҳуҷҷат кинем бигем. ба загранпаспорти тоҷикӣ ба Тоҷикистон равем, ба российский биёем мешавад? пеш мешид, вале айни замон ҳамин масъаладам сахт хапидагиам. ҳаракат кине, ба тоҷикӣ рафтем, ба тоҷикӣ биёем, ба российский рафтем, ба российский биёем, барое ки дар аэропорт ҳамин нафарҳоро манъ карда ғам додистиям. мегӯянд ҳатто аз аэропорт РВП ва виддорорам гардондестиям. ростае? бале, вале аз сабабҳои худшон. РВП вида мегиранд, намедонанд ки ҳарсола уведомления кардан дар корай ё ки намекунанд, ки дар ин ҳолат аннулировать мекунанд. ё ки ай 6 моҳ зиёд ай Россия берун баромадан иҷозат нестай, ба ватан мераванд, 8 моҳ меистанд, меоянд ки аннулировать кардагианд, депортатсия кардагианд, иҷозат намедиҳанд. нафарҳое ки камбудӣ надоранд, рафта омадаистиянд, худман бигем ви дорам, дар ҳамин нооромиҳо рафтам, омадам, бе ягон камбудӣ гузаштам. ва як чиз дигар, нафарҳое ки тамошо дорем, ҳамин масъалаи уведомленияи РВП ва вид қийтар шидагиаст. масъалан, чӣ хеле ки пеш буд, историяи Сбербанка копия мекардем, мебурдем, нишон медодем ва уведомления мегирифтем, ба қонунҳои нав иҷода бигем варақаи ден дефел, сен дефел дар кор мешавад, ки бигем бо налог споридан, ҳамира мақсад кофтикоб карда, аниқ карда, талонҳотона барвақт гирен, ки ай ҳамон вақташ нагзарада, аннулировать накунанд. қарзи золотая корона. дар ҳолати муддати зиёд наспоридан, аз Тоҷикистон ба Россия омадан ва ба патент споридан зарар мерасонад? аз Тоҷикистон ба Россия омадан не, ба ҳуҷҷатспориам зарар намерасонад. вале аз Россия баромадан, гардондан мумкин аст, агар ки дар суд дода бошанд, метавонанд ки ай Россия баромадан гардонанд. мегӯянд патент надодистиянд тоҷикода, ростае? Не, дурӯғае. чӣ хел шумода мефаҳмонем? мардум патента мегиранд, чекшона фалшивӣ мекунанд, ки аннулировать мешавад, ё ки 5 моҳ кор мекунанд, ба ватан мераванд, ки бигем ки намеспоранд, ай рӯзи аннулировать шидагӣ 1 сол дига патенти нав спорида намешавад ва ҳамин муддати 1 сол нагузашта меоянд, патента меспоранд, ки патентҳошона наметиҳанд, ё ки чӣ хеле ки гуфтем, граница мегузаранд, меоянд, патента меспоранд, мегӯянд шумо 90 рӯз ай Россия берун набуден, наметаҳаншона. ва иҷа нафарҳои гирифтагии патентҳорам ҳастанд. чӣ хеле ки пеш ба аэропорт меомадан, мардуми кама мегардондан, ҳозир бигем зиёдтар патент
гирорам ҳамин хеле ки кам нафарҳода намеоданд ҳозир зиёд нафарҳода наодистиянд. Ҳамин хел ҳолатай. Вале масъалаи экзаменаш дар ҳақиқат ҳам чандин бародарҳо гуфтанд ки МФМ сахровада тоҷикҳоро миқдори зиёдша ғалтон дистиянд. Печатҳои фалшивӣ дорем. Аз Россия ба Тоҷикистон рафтан да проблема намешавад. Аз Россия ба Тоҷикистон рафтан беҳад миқдори камда, яъне ки оромона ба дили пир рафта метавонед. Ҳамин қадр ки дар аэропортҳо тафтиши ҳуҷҷат накунанд, агар ки ҳуҷҷатам пирсанд бугем муомила карда гузашта рафта метавонед. Таможни контрол печати фалшивӣ дорем, мигратсионӣ надорем, регистратсия надорем, депортатсияен шуморо манъ намекунанд. Метавонед ки равед, аммо бигем 95% мегзара, 5% ҳамон нафарҳое ки чихеле ки гуфтем аз золотая корона қарз дорем, ё ки қарзҳое ки судеб нишидагиянд, ё ки штрафҳое ки бояд супоранд баъдан бароянд, ҳамон нафарҳо. Дигариш ҳамаш оромона рафтестай. Оилам ва духтарчам шаҳрвандии дутарафа доранд. Оилам загранпаспорт дорад, духтарчам не. Метавонанд аз Россия баромада. Хеле ки дар як видеои пеш гуфтем, нафарҳое ки шаҳрвандии дутарафа доранд ва загранпаспорти Россияро надоранд, фарқият надорад. Зан, мард, хурд, калон ба тариқи ҳавопаймо баромадан иҷозат нестай. Ҳамин қадар маълумот як кишиам ки хабардор шуда боша, фикр мекунам беҳтаринай лайк ва обуна шудана биҷиқен. Боқӣ паноҳи Аллоҳ бошед ҳаматон.